салом алейкум, хуш омадед ба канали ман дар ютуб. Умедворам хуб ҳастед. шукронаи аллоҳ мекунем ин саҳар соҳ саломат аз ҷой бархистем. шукронаи беадад аз аллоҳ мекунем. баъдан мавзӯи имрӯзаи ман дар бораи пособияи универсалӣ дар федератсияи русия, дар бораи регистратсия ва дар бораи пардохтҳо дар ҷумҳурии тоҷикистон, намуди пардохтҳо. ҳаминро бояд қайд кард ки ҳамватанони азиз ва нафароне ки мусалмон ҳастед дар федератсияи русия зиндагонӣ доред. алҳамдулиллоҳ ман мусалмон ҳастам, ман ҳоҷӣ ҳастам. ниҳоят мусалмонҳои асилро дӯст медорам, ҳурмат мекунам, чунки мусалмон аз мусалмон фарқ дорад. мусалмоне ҳаст ки дар бозор меравӣ ба ҷои 1 кило 800 грамм медиҳад, фиребат мекунад. мусалмоне ҳаст ки дуздӣ мекунад. мусалмоне ҳаст ки таҷовуз мекунад. мусулмоне ҳаст ки зани мусалмонро фиреб карда ба балоҳое гирифтор мекунад дар ин федератсияи русия. ҳамаи инҳоро ман бохабар ҳастам ва хоҳиш мекунам ки номи мусалмонҳоро пас назанед. баъдан хоҳишу илтимоси ман ҳамчун ҳуқуқшинос ҳамин аст ки агар нисбати мусалмонҳо беэҳтиромӣ карданд, ман дидам дар масҷид даромадан бо пояфзоли худ, ин беэҳтиромӣ сахт буд. онҳо ҳуқуқ надоштанд дохили масҷид ҷамъомад шаванд. онҳо бояд аз роҳбари ҳамон масҷид яъне ки иҷозат мегирифтанд, баъди намоз баъд як ба як аз пушти дар мисол тафтиши ҳуҷҷатҳо мекарданд. инҳо ғайриқонунӣ рафтор карданд. инро ҳамагон медонем. аммо хоҳиш мекунам нафароне ки ҳуқуқҳои худро намедонед, дар кӯчаҳои русия халалдор насозед, ба овози баланд аллоҳу акбар нагӯед, чунки инро бояд шумо донед ки дар давлати бегона ҳастед. ман садқаи номи аллоҳ мешавам. ман рӯзе 1000 бор номи аллоҳро мегирам. субҳана аллоҳ. инро бояд фаромӯш накунед ки чаро дар ҷумҳурии ӯзбекистон ё тоҷикистон ман боре надидам, дар назди бисёр масҷидҳои калон мегузаштам ва мегузарам, боре надидам ки аз масҷид 1 метр он тараф мардум аллоҳу акбар дод занад, овозро баланд кунад. ҳамин қадар намозҳои ид мешавад, намозҳои ҷумъа мешавад. ман дидам ҳамон масҷид хомӯш аст, гирду атрофаш хомӯш аст, ғайри намоз, ғайри хондани ҳамон намоз, ғайри азон ман дигар чизеро ба овози баланд нашунидам. бовар кунед. ва чӣ лозим аст дар давлате ки ба шумо бегона аст, шумо худ муҳоҷир ҳастед ва дар ин давлат 1 сол зиёд аст, чи шумо медонед ки чӣ вазъият аст. инро хеле хуб медонед. дар болои сӯхта намакоб наразид. яъне баъд вақте ки шумо дар кӯчаҳо баромада атрофи кӯчаро халалдор месозед, ҳатто мардуме ки ман мисол мебинем ки соати 8 саҳар шумо намоз рафта истодаед, дод зада аллоҳу акбар мегӯяд мардум хобанд, фарзандони онҳо хобанд. шумо бояд инро бидонед. садқаи номи аллоҳ мешавам. шумо дар ягон дашт нестед, дар ягон кӯчаи калон ки мисол дар ягон адир нестед ки дод занед ва шумо дар маркази шаҳрҳо ҳастед, дод мезанед. инҳо намехоҳанд инро. ин давлати мо не. бояд инро шумо бидонед. вақте ки намоз бошад, оромак рафта дохили масҷид шавед, дар гирду атрофи масҷид намоз мехонед, ҳамон азонро гӯш кардед, ҳамон намозро хонед, ҳамон фотиҳаи худро кунед, соғ саломат хомӯш баромада рафтан гиред. шарт нест номи мусалмонҳоро дар ҳама ҷо пас задан. бовар кунед, ба мо нафрат мехонанд, ба мо мегӯянд инҳо бемаданиятанд. барои ҳамин хоҳиш мекунам, илтимос мекунам, аз ҳамин роҳ баргардед, чунки ин ғайриқонунӣ аст. агар шуморо беэҳтиромӣ кардан, хоҳиш мекунам шумо ҷамъ шавед, қонунан як аризаи юридикӣ ба администратсия город нависед, хо город Москва бошад, хо дигар город шаҳрҳо бошад, нависед, ариза нависед ки мо ҳамин қадар нафар нисбати мо чунин беэҳтиромӣ шуд ва ҳолати корро нависед, ҳама ному насабу имзо монед, число монед, рақами телефон монед ва хоҳиш кунед ки иҷоза диҳед барои митинг кардан, барои ҷамъомад омадан. қонунан разрешение гиред, писмени разрешение гиред, даҳонӣ не. писмени ба шумо разрешение диҳанд ки марҳамат фалон рӯз моҳ сол баромади худро кунед ва шумо хоҳиш кунед дар аризатон ки ягон роҳбарият ба шумо вохӯрад ва шумо дарди дили худро, яъне ҳуқуқи поимолшудаи худро қонунан ҳам ба тариқи хатӣ ва митинг иҷоза додан, ба воситаи митинг ба роҳбарон фаҳмонед ва ҷавоб гиред. шарт нест ба худо дар кӯчаҳо дод задан. ин як рафтори ғайриқонунӣ аст. манам медонам алҳамдулиллоҳ мусалмонам. мусулмон набошад ки фақат намоз хонаду рӯза гирад. на, мусалмон бояд рафтори хуб дошта бошад, гуфтори хуб дошта бошад, касеро наранҷонад, касеро халал нарасонад. инро дар ҳадисҳои пайғамбар низ зиёд ҳастанд. бояд мусалмонҳои азиз, шуморо эҳтиром мекунам. ман мусалмонҳои асилро ки сидқан мусалмон ҳастанд дӯст медорам, ҳурмат мекунам. баъзеҳо ба ном мусалмон ҳастанд, ба ном мусалмон ҳастанд ва ба иззати нафси ҳама расида ному масалан ҳамун мусалмонҳоро пас мезананд.
барои ҳамин хоҳиш мекунам ин ғайриқонунӣ аст, шуморо депортатсияи 40 сола мекунанд, дигар чизе фоида надорад ба шумо. аз рӯи рафтору додзанӣ баъзеҳо дигарон дар бало мемонанд, бегуноҳ дастгир мешаванд, аз ресторану чойхонаҳо депортатсия мешаванд. бояд инро ба назар гиред. шумо я фикри худтонро накунед, фикри дигаронро ҳис кунед. мегузарем ба масъалаи пособия. Пособия бо супориши президент то синни 18 сола бояд ки давом дода шавад. айни ҳол то синни 17 сола аст. ва ғайр ин дар бораи регистратсия, нафароне ки дар хонашон бисёр инсонҳоро регистратсия мекунанд, ин бар зидди қонун аст. тафтишот рафта истодааст, чандин нафаронро дошта парвандаи ҷиноятӣ ва маъмурӣ кушоданд ва ҷаримаҳои калон супориданд. нафарони наздикони худро регистратсия мекунед ё шиносои худро регистратсия мекунед, бояд дар госуслуг аз 28 октябри 2023 имсол шумо уведомление супоред, ҳам соҳиби хона, ҳам нафаре ки регистратсия мекунад. нафаре ки мехоҳад ки аз рӯи регистратсия даромад ёбад, самозанис мекушояд дар налог ва қонунӣ дар асоси шартнома договор метавонад ки маблағ гирад аз нафароне ки онҳоро регистратсия мекунад, шартнома бандад ва дар налог, яъне пули налог супорад, андоз супорад. ва дар ҷумҳурии Тоҷикистон тамоми намуди пардохтҳо ба тариқи карта бояд шаванд мебад, яъне дар асоси карта корт бояд ки пули свет, об ва ғайраҳо ба кадом вазорат идорае ки маблағ месупоред ба воситаи карта шавад. саломат бошед, дар амони Аллоҳ бошед.